Ҷаҳонгир ки ҷуда? Ҷаҳонгир саҳар барвақт хес рафт. Кор рафт? Вақтакоди тахишайха гап байни худмон. Шав Ҷаҳонгир чанд тухмак зад, хай гап байни худмон. Шавша намедонам. Саҳар барвақт се тухма зад. Бо сер накард. Яллави нон қатӣ сковородкара тоза кард. Ба зад рафт корда. Чӣ? Сковородка лесид? Ҳо, ина бин, чӣ хел тозае. Эй одам, Сафар, ту чӣ кор карда истодаӣ? Ба худ биё, ошно. Наход барои пулу мол шуда ягона равшанӣ аз бародарат мондагорро хомӯш кардан хоҳӣ. Не, ин ба ту намезебад. Майлаш, майлаш, ин духтар туро аз кор гирифтан хост, лек охир қасди ҷони туро накардааст ку. Ту бошӣ, фикри хешу табориро накарда чӣ кор карда истодаӣ? Ин духтар падарашро аз даст дод. Ту ба ҷои падарӣ кардан бо вай чӣ кор карданӣ? Вай аз ту дида барои худаш каси наздиктар надорад. Сафар, ба худ биё. Ту ин корро карда наметавонӣ. Агар вай боигарии падарашро дида ақлашро хӯрда бошад, охир ту ақлатро нахӯрдаӣ ку. Бо сабр бош, бо сабр бош. Қадри бародаратро бидон. Охир ту ҳам духтар дорӣ ку. Ҳоло ҳам дер нашудааст. Ба худ биё. Ҳама гап дар дасти ту аст. Ба худ биё, ошно. Ба худ биё. Назира, Назира! Назира, Умедро назди ман фарёд кун. Хуб шуд. Салом алейкум. Дар телефон қайта гап задам. Зинда бош, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Ана ки биё инҷа. Додари акаш, ана ки гӯш кун. Ана рости гап. Ана ин магазин. Ина бин, тамоми таҷҳизот, ина ман коғаз ша гирифтам. Тамоми таҷҳизоти замонави қатӣ. Ана ин магазин дар ихтиёри ту, бародар. Ному чия? Фирдавсҷон, додари акаш, гӯш кун мара. Ана ин магазина қабул мекунӣ. Ина худу дидаисти, ҳама таҷҳизоти замонави. Яду шогирд доштум, мара беҳад подводить меган ку урусо. Подводить кардагиам. Бора ҳамуқа ака, Фирдавсҷон, Фирдавс, то мара плюс, гӯш кар кун мара. Фирдавсҷон. Ҳо? Я шогирд доштум, вирус ном дошт, беҳад мара минус да бурд. Ҳаму дар ту бо такрор нашавада ҳаму. Тамом, қабул бошад, тамом. Я полош кардам, рам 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 там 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 кардам, хизмат рой кардам шава, там бо эҳтиёт ки ҳо? Э, ту нава хизмат, э, та хизмат нам омада боши, мактаби мардонагӣ гузаштагӣ агане. Тамом, ҳамчун мардагине даст додем, ин магазин дар ихтиёрат, худат медонӣ дави аспат. Илоҳи омин, Худованди бузург ҳам дукон ҳама обод боша. Аллоҳу акбар. Касе ки омад, дира нишон бидед. Бача, ки буд занг зад? Хоб, хоб, баъзо будрони қабул кун ҳамаша. Ҳол бо ма меом, смс мекунем ҳамаша. Ман, ман. Ки буд дар ин вақт занг зад? О, лабаҷон. Тамом, тамом, ин якда кор доштам, ҳам корома буд кардам, ина тамом. Ҳозир инами шамол ворин пеш намешам. Тамом, ягон чи бигирам хӯрданӣ? Ҳе, тамом. Қабул, қабул, тамом, тамом. Хоб, бачаҳо, чанд таваккалат ба худо, ҳа, барори кор, бо мебинем. Хоб, ман рафтам аз қафои кор, бо ма дигари магазинро бинем. Шабнам, Ҷаҳонгир ку? Ҷаҳонгир ку? Ҷаҳонгира занг задам, оли камтар кор дошта, дертар мебиёяд. А. Э, дертар мея гуфтӣ? Э, хай, медонӣ чӣ? Набути вай. Набути Ҷаҳонгир, биё. Хамона гавзан, асал. Чӣ? Чӣ хеле асал? Асал, мо ҳардумон робита дорем, ту чӣ намедонӣ? Чӣ хеле робита? Ман ягон чиза намедонам. Э, мо ишқу ошиқӣ дорем, девона. 2 сол шид, тура ба ёдат нест? Мау ту байни худмон ошиқу маъшиқем. Ту ман Ромеоюм, ту Ҷулета. Ту Ширини, ма Фарҳод. Ма Маҷнунум, ту Паднос, э, ту Лайлӣ. Ба ёдат нест? Не. Тура дар ёдат нест? Охи 2 сол пеш буд. Мау ту ай дастаи ишқу ту ай дастаи ишқи мара ҳар рӯз худ ай трезаи хонатон мепартофтӣ берун. Чӣ? О, ҳар рӯз худ ай треза берун мепартофтӣ ай дастаи ишқи мара. Ҳолям ягон чӣ ба ёдат нест? Хонатон охи якум этаж буд, худ ай треза берун мепартофтӣ, агар не, ҳоли вақт мурда будӣ. Хонаи мо якум этаж буд? О, хонаи шумо якум этаж буд. Мау ту ишқу ошиқӣ када гаштем, Ҷаҳонгир намедона. Ба ёдат неста ҳолям? Акамон Ҷаҳонгир надона. Агар не, Ҷаҳонгир бидона ку, дарав сарат мета. Чӣ? Чӣ хеле ишқу ошиқӣ? Ягон ҷой ту мада маъқул нестай. Э, асал, та та мегӯй. Агар не, 2 сол шид ту қати ма отношение дорӣ. Марам ай дастаи ишқи тура ку дар хона ай похса туалет сохтам. Чӣ? Вай чӣ дар корай? Манам намедонам, вай ту дар чӣ дар корай, ман аз сарвайронам. Фаҳмиди, отношение мон анамтарияй. Неке мон Ҷаҳонгир нафаҳма, ки агар ӯ бифаҳма, сарат мета. Ҳам нафаҳмидагиш хуба. Ту қати ман 2 сол шид мегардӣ. Чӣ? Значит, ман зани бевафоям? Анаму хелай, ҷон. Ишқи мау ту ку. Э, ки ҷо рафтӣ, э? Э, э, Шабнам, бес, ту мара нодуруст фаҳмидӣ, э. Шабнам. О, Шабнам, я дамдара вика. Ту мара нодуруст фаҳмидӣ, э. И ганда нест, и хубай, нағзай хеле. Ози любой духтарам хеле ай ози. Шабнам. Ҷаҳонгир, ту Гиргалиро якҷо мешиносӣ? Чӣ? Гиргалиро якҷо мешиносӣ? Охи, ма тада гуфта будам ку, ки ман ҳами як ҷураи ҷонӣ дорум. И Гиргалӣ хеле бача набуд. Охи, чӣ хеле ки ту мебинӣ, ҳар рӯзе тара хафа мекунам, зиқ мекунам. О, хеле бача набудӣ, ин бачаи соз буд. Ин рости гап, ҳами донишгоҳ рафтем, ина мошин зад, ҷони ман, мошин зад, аяқл камтар бегоҳ нашид. Мо дар и байн худраҳматӣ момаш табобат кардем, мо якҷоя табобат кардем, табобат кардем, соз шида буд. Бо ай рӯзе ки худраҳматӣ момаш бандагӣ кард, бо ҳам тари девона шид. Хай, и Гиргалиро ман ка дига чӣ хел туда бифаҳмонам? Ай кӯдакимон якҷоем, ҳам дӯсти ҷонимай, ҳам ҳамсинфмай, ҳам ҳамкурсмай. Ай рӯзе ки ҳам мошин зад, гиргариам ранги танам хеле фаромӯшхаёл шидагия, дига ягон чи дар хотириш нест. Ранги ман? Охи не, ҳам хеле шидаг, охи мақсад ки фаромӯшхаёл, ай ягон чи дар хотириш нест. Ҳамихел вақти хобам шидам, мегӯ майда майда хорема, хорема. Ҷон, ту чӣ ба зиқӣ? Бо турам гургали зиқ кард. Ума тура гуфтум, ки вай камкам охам вайрон шидага, девона шидага, зиқ наша гапои вайда. Бо ягон гапат гуфт? Не, ҳеч нагуфт. Хай, ман тура фаҳмондум, ки хай вай кама ақл бегона, ягон чи дар ёдаш нест. Не, гап дар ҳеҷа нест. Оз ман агар шумода бугум, шумо мара ҷанг мекунед. Чира шумо мада мегӯед, ки ман шуморо ҷанг мекунам? Ман нафаҳмидам, чӣ гуфт гургалӣ? Ягон хафат кард? Не, гап дар ҳеҷа ки ман хиёнат кардагим да ту. Чӣ? Хиёнат кардӣ? Кай, дар куҷо? Ҳа, ов дарафтен ҳамуҷа ё ки ҳамин рӯз ман кор дер омадам, ҳамин рӯз? Не, кор пеш буд, 2 сол пеш. Ҳозира давом кардаиста будай. 2 сол пеш? О, қати кӣ, дар куҷо? Ман худман ба ёдам нест. Ман 2 сол шудай қати гиргалӣ робита доштам. 2 сол пеш қати гиргалӣ? Охи ина баъд ай больница омадӣ, не, охи, а? Не, як ҳафта, 2 ҳафта омадан ташидай, ҳозир не, охи, а? Гиргалӣ. Э, медонӣ чӣ, асал? Худованд бахшандорро дӯст медорад. Чизе буд, гузашт, гузашт, ба гузашта салавот. Тами ҳозе ки мана хиёнат накарда бошӣ, баъд ай больница омадан ма тура мебахшам, лекин дига айҷаиси ягон номаъқалитона набинум. О, ҳози ма гиргалира мерам, мефаҳмонам бо. Ай ростӣ? Ҳо, ҳози ма мерам бо гиргалира хушрӯ, пагаҳ саҳар мефаҳмонам. Ҳози ака биё, хо мерем, тамом, хора. Не, ки ӯ дар ҳақиқат мара дӯст медошта. Кӣ? Гиргалӣ. Чӣ хел? Вай барои ма ай похса туалет месохтай. Чӣ хел ай похса туалет? Ман нафаҳмидам, чӣ дар кора ай похса туалет сохтан? Э, биё, хораҷон. Охи вай я сарвайрон будай ку. Э, сарвайрони вай ба хича. Хораҷон, хора, биё, падам худа мефаҳмам. Ин Сулаймон куҷо гум шид? На, иам беваи медсестра айфон ҳамун занг задестай. Лабай. Ассалому алайкум, ака, созен, хубен? Гуфтум, як пурсум, чӣ ҳол дорен? Шукр, соз мешава, раҳмат. Хитон созен? Баъд ҳамун одами мекофтагито наёфтен? Хай, меша, қариб қариб ёфтем да. Чӣ буд? Мара ҳамун оиди ҳамун одами мекофтагитон я маълумот ёфтам, гуфтум, бугум тона. Хай, я айфон биёрен. Э, хай, наёрен, шумо ака акаен, ҳам хел мегум. Хай, майли, агар бе айфон гуфтанӣ бошӣ, майла, ман гӯш мекунам, гап зан. Вай духтаре ки шумо кофта сардем, бо диагнози амнезия дар беморхонаи мо бистарӣ буд, яъне ки беҳиши хаёл буд, ӯ ягон чи дар хотириш нест. Баъд як нафар омад, гуфт, ман шавҳараш мешавам, номаш Ҷаҳонгир. Баъд сардухтура гуфтем, гуфт, хай, ин қадар муолиҷа кардем, пули иёра кӣ метаҳад? Баъд гуфт, хай, пулша бита, бигира, бубараш. Ба фикрам, ӯ шавҳарашам набуд. Баъд мо гирифтем, ҷавобш додем, ӯ дар шавҳараш дар бозори марказӣ дар дуюм этажи Ашан кор мекарда. Ӯра фақат шабона меёвӣ ё саҳар барвақт, фақат кор дорад. Наомадагие? Не, мо 4 сол шид иҷа зиндагӣ мекунем. Ма ая қишлоқи дигар нав. Шукадаги омадагим, зани Ҷаҳонгирам, агар бишносенаш, дар Ашан магазин дора. Алло, алло, гӯш кардесен, ака? Ҳо, шунавидестам, ҳо. Раҳмат, хоҳарҷон. Хоҳарҷон, чӣ хизмат кунем, гав зан? Не, не, ягон хизмат дар кор нест, айфон пайфонам дар кор нестай. Чи, ҳамин номером дам ягон шот партоем мешавад? Ҳамаи гапа гуфтия, ҳами шот партофта нагу дар телефон. Ай, крыса, телефонша кашт. Значит, дина ман фреб нахӯрдам. Ҳамун духтаре ки ман дар деҳа дидимш ку, ҳавай духтар ҳамун духтар буда. Кадом духтар? Ту чӣ гап задастӣ? Вақте ки шумо ама хонаи раиси маҳалла равон кардум ку, ҳамуҷа ман ҳамин духтара ба чашмом дидам. Ҳамуҷа дар дасташ сатил, киртаи тоҷикӣ пӯшидагӣ, обгирӣ рафтеса буд. Бечора дина гуфт, ки шун дар бозор савдо мекунад, номаш Ҷаҳонгир. Ӯ барои чӣ ман нафаҳмидам, ман намедонам. Рафтем, чӣ жда дорӣ, рафтем. Ҳоз бе Сулаймон биёй охи. Охи, то Сулаймони ту меояд ки, хе, бира фарёд ки, хе, тез ки, тез бира фарёд ки, биё, бирем. О. Биё, Гургали. Опа, Асал, Ҷаҳонгир ку? Бигӣ даста. Ай. Ҷаҳонгир кор рафта ва дигар ҳеҷ вақт дастамада нарасон. Бо чува, чӣ гап шид даяшав, ман нафаҳмидам ку. Ма динашав ҳамаи коро кардагиро нақл кардам, ки ма 2 сол шид давай хиёнат мекардам. Э, девона, Ҷаҳонгир да гуфти ҳамаша? О, ман нагуфтум, нагу, ҷавоб та мета, ҷавоб та дод охи? Не, наоборот, бахшидаг ма. Чӣ? Гуфта, ки дигар ҳеҷ вақт ин корта накун. 2 сола хиёната бахшид? Э, гумш ки ман медонистам, ай аввал ҳамун як даюса чен бигири бибахши, а. Хай, ма овда мерам, бо мара накови, либосома иваз мекунам. Бирам хати дода? Не, ма худам мерам. Худат мери? Ҷаҳонгира наход 2 сола хиёната бахши, одамо яррӯза як соаташ ҳами қапана ҷавоб ша наметан. Ихай, биги там чӣ дими ҳамина қафи ҷавоб ша те, бо мо бигирем иқа охи. Тавба кардам, Худо. Анамихе, Сулаймон ҷураҷон, фаҳмиди, ака? Ана ҷураи Ҷаҳонгир чӣ кор кардай, бугӯ? Чикор карда? Ай фурсат истифода бурда, рафта ба Аниса ҷура духтара гуфта, ки оиламай, гирифта, фиреб карда, гирифта, бурда духтара хонааш, оиламай гуфта. И да ҳами авария, и авария шида будая, и намурда буда духтар, ранги контуженный барин шидая, овардиан ба Анисада. Беақл, и ба Анисада хоб буданда, и ҷура мегира, мебараш хонааш, оиламай гуфта. Ай номарде. Ҳамон вақти ман шуморо хонаи раис рӯй кардум ку, ҳар дута гуфтум бирем. Ҳамон ҳолат хештагим яке ҳамун дидимш, дар пешим гузаштам хе, лекин ҳамин ҳамун будай охи. Ина ҳозир мея, шумо мебинем ҳар ду. Гӯш кардаси, Сулаймон? Ҳозир мебинем. Ина, ина омад, Сулаймон, ина, ина, дидӣ, дидӣ? Ин куртаи тоҷикӣ пӯшида, вообще дига хешидай ку. Ё, Намешиносиша. Ман гуфтум ку, ҳамон. Вай. Гӯш кун, Сулаймон, э, Сулаймон. Ручи, ҳеҷ кавози нест берунда. Бирем, остак печоненаш, кати тих пихмиш печонем, биёреншон. Хе, хе. Биёре кати тиқ пихмиш борш кунем. Борш кун. Фарёд кардед, раис? Бале, фарёд кардам. Масъалаи ҷияни ман Ситора чӣ шуд? Вай масъала ҳал шуда истодааст, раис. Умед, ту ҳама одамонатро бозпас кун. Ба Ситора нарас. Ӯро ба ҳолаш гузор. Метавонам фаҳмам, барои чӣ? Барои он ки ин фикр нодуруст буд. Ман аз фикри нодурустам гаштам. Тамом. Раис, мо аз ин куштор баргашта наметавонем. Ту кӣ ҳастӣ, ки аз ин куштор баргашта наметавонӣ? Ту кӣ ҳастӣ? Шояд ҳамин лаҳза одамони ман ӯро кушта бошанд, раис. Даматро гир, даматро гир. Ба одамонат телефон кун, онҳоро пайдо кун, онҳоро аз роҳашон баргардон. Тамом, фаҳмидӣ? Тамом. Гӯш кун, Умед. Ман аризаамро навиштам ва пеш аз ҳама ба аризаи аз кор рафтани ту имзо гузоштам. Мо одамони хуб нестем, Умед, мо одамони хуб нестем. Ин корхонаро ба одамони хуб супоридан дар кор. Акнун меравем ва аризаҳоямонро ба идора месупорем. Алло. Умед, мо ин духтара овардем. Ҳам дуруст заводи кӯҳнагӣ даем. Чикор кунем, я тарафаш кунем? Анвар, зуд Ситораро ба Сулаймон супор, худат ба назди ман биё. А, закаси нав, пул ба мурам. Майли, ҳоз миём. Зудтар. Я ҷоя закаси нав бидай. Пул ба мурам. Сулаймон, дура то ман омадана духтара хушу нигоҳ мекунӣ дурба. Ягон кас надора, ягон кас нафаҳмад. Фаҳмидӣ? То ман омадана. О, ман тура бовар дорам, о? Тез кун. Мушки Музаффар. Ман юқа дилам пир нест. Бисёр одами чатоқайда. Ӯ ягон фалокат накунад. Ту бес ҳаминҷа нигоҳ кун, калити мошинате ман худам мерам миём. Фаҳмидӣ? Ман ӯ боварӣ надорам, ай. Нигоҳ кун, ман тез мебиём. Бестим ҳаминҷа охи. О, о, рав, рав. Ай кастон буруко 100 пар омадагӣ ай магазинода тақсим кунем. Ҳар сеш, ҳа? Хоб. Ана ани магазин кастон бурукои тройкай ку. Ира дар берун вай танои вайда пушони намаша. Масалан хушрӯ реклама кунем бо як бори дига ки худ медонӣ ки омад омади идай хушрӯ реклама кунем иншоалло ки хуб мешавад. Ини зимист раис ба и ҳамаро вай кардасем, баъд нархоша кам-кам бихезонем, ҳа? Барои чӣ нархоша мехезонем? Ид. Я чӣ кор кардан дар кор? Мо дига магазино бихезонанд, хичон ба хичон кор кунанд. Ҳамин мо мусулмоно дига ҳам дидем ки ид наздик омадааст, дарҳол дига хезондан мегирем. Дар кор нест, ҳамин магазини мо ҳам нархаш ҳам хел мо беста, дар кор нест, ҳамин чӣ хеле ҳаст, ҳамин хел савдо кардан мегирем. Иншоалло баракатша Худо метаҳад. Худованд ҳамин каматиҳао ғамане. Чӣ гуфтӣ ду дар ҷони ман? Ман ака худто бовар дорам, ҳама магазинро дар худ вобаста кардагиам. Хай дига ман чиро бигӯм? Ин либосҳои тобистонаро отдельно хай бикунем, ака хай худ дидасти ки бо хунук шидаста ҳаво, либосҳои зимистонаро ҳамаша бурорем. Руда бурорем, либосҳои тобистонаро бо ақиб бурорем. Хоб? Дига тамом, дига чӣ кор мо? Тамом. Биё, эй! Биё, биё! Бачима? Е худо. Биё, биё, биё. Хуш шудем таҷод бихез я. Ҳама суза. Саломатӣ хуб аст. Сен чӣ хубӣ? Меша, чӣ кардӣ? Powerbank та овардам. Истифода бурдиш охи? О, амма как надаши 100% ама. Чӣ гап хабар? Ҳичи, ай рӯзе сағира мегум дига компютер гирифтаю, дига дар берино наметовӣ. Охи ҳаме шогирдои ту туи додара ҷазир кардам. Ба нангаки хестам рафтам компютер гирифтам омадам туи пуя худ монтаж мекунам аз пас. Як туи дигарам додум шона. Даст ҳалолкунӣ ҷанма. Дар вақти даст ҳалолкунӣ медонӣ баъди кира мондиям? Чӣ? Баъди Садриддин Наҷмиддин намондиям. Марди худо мега ку чиза мехона ку я бай дора ку ҳамура мондиям. Ба худо беҳтарин мардӣ? О, анамура. Созай ку. Хай мада маъқул нашид и туям ҷазир карда на ака нангаки кардам худам рафтам на компютер гирифтам насиб карда боша худ монтаж пантаж мекунам аз пас туи пуя. Хай инта боша соз дахонаи қашита будам зиқ шидам гуфтам пеши бачи мама брам ябурам қарз за қиёмат намона гирифтам омадам медонӣ ки ма чизи мардума гирифтан да одат надорум барои ҳам қашрада омадам кира дидам э ону бача туҷда будем ку. Кадом? Бачи маълим бачи маълими он варзиш буд ку номаш феқати буд ку. Фирӯза мегӣ? Не. Фозила мегӣ? Феқати мегум э. Файзиддина мегӣ агани? Э, чӣ гуфтеста? Достон. Достона дидам. Достона. Достон? О. Достон фе мешида? Ҳам берун да бечора зиқ буд. Шитай чақчақ кард. Туиш ба ёдат нест я ҳафта пеш буд ку? Хеда нест рафтем ку? О, хи рафтем. Дила оша хӯрдем. О, сағира тиша дидам, чӯ кард я тиша ҳама сада. Мега о ҳама ништяк, дидам чӣ зиқи. О, занаш ки набуд? О рафтем ку, ки чо хондагиай гу? Медучилиш охи? охи? Медучилиш хондагиай. Медсестрай ку вай занаш. О, о, медонам, медонам. Ана ки мега баъди кор меомадам мега температура дар осмон. Мега ҳамқа укола пукола дору пору метиҳанд мега намефурӯя. Ҳамқа мекунем намеша. Ба ки занаш одами хондагӣ. Футай мардак биё як бор тра свеча монем. Фаҳмидӣ? Свеча? Свеча мондиям. Свеча мондиям ки соз тамом ама тишинуха температура фуромадай бо как надай. Ба свеча? О. Ана ба пагаш бо мегам хеле шидам бо укол бо дору мега. Бо гирифтим ята. Мондан мега. Мега бо ҷош да соз мегӯ ягон мологӣ када бошанд мега ба анча-манча намеша фақат ба ҳам хеле фаҳмидӣ? Свеча. Ба свеча. Ба ана ки хай зиқ ака ҳафта шид бечора занашам ҳафта бурдиян дар берун шитай зиқ мега ёд кардам. Занаш, а? Э не свечара. Свечара? О. Алло. Шеф. Мо духтарро қапида овардем. Фармони шуморо интизорем. Чӣ кор кунем? Мо интизор шав. То ман наоям, ба он ҳеҷ чиз накун. Ман бояд бозархона худам омода бошам. Фармон. Эй Ситора, Ситора, кош як бор фурсат мешуд, ки ба ту изҳори муҳаббат мекардам ва ту медонисти, ки чӣ қадар ман туро дӯст медорам. Афсӯс. Ҳоло ҳам дер нашудааст, ҳамаш дар дасти худам аст. Ҳозир, як лаҳза. Ҷаҳонгир, Ҷаҳонгир. Хуб, кумай кияймада занг заистай, ма як вай кунам. Баъд уна қафои кош. Қафои кош, қафои кош. Ин номерои бегона, бача. Алё. Ҷаҳонгир, ман Сулаймон ҳастам. Кадом Сулаймон? Сулаймони ҳамкурса. Сулаймони ҳамкурс, қавоқӣ буго, ахи Сулаймони қавоқӣ буго, ҳамкурс. Чӣ хеле соз? Гӯш кун, Ҷаҳонгир, заводи кӯҳна аст ку, тез ба ҳамонҷо хеста биё. Чӣ хеле кадоми заводи кӯҳна, нафаҳмидум. Иҷа одамои бад занта хабида овардагиам. Агар дер кунӣ, мурдаша мебари айҷа. Тез биё. Алло, Сулаймон, чӣ? Алло, алло, чӣ гуфтӣ? Заводи кӯҳна, биё, занта. Кадоми зан? Э, бема Гиргак занг бизанам. Ча нафаҳмидам. Гиргак. Занша чиёд мек? Девона будаед. Телефони тайёр. Маҳалла мегум, ҳамаш девона шида рафтианда. Алло. Гиргалӣ? Ҳа, Ҷаҳонгир. Куҷо даи ту? Ҳечи, ин ҳамин ҷақати бачи мама мо шитакем, нами чахчах када хонада. Хонада бошӣ на. Куҷо даи? Бо кӣ мегӯ? Янгат, куҷо даи мегӯ? Шабнам як ду саат шид, ҳамин о дарафтай тозира не ки наомадай. Чӣ? Як саат, 2 соат шидай, наомадай? Э, иҷа аниқ чӣ гап пешидага? Гӯш кун мара, Гиргалӣ. Заводай ку, поён қишлоқ. Заводи кӯҳна. Тез ҳамун заводи кӯҳна биё, ина мо омадаист ҳамонҷо. Тез кун. Чӣ? Барои чӣ охӣ? Ки? Е, чихали? Алло, Ҷаҳонгир, ӯ камкам зани манам буд. Э бача, э бача, тинҷа, чӣ гап ай? Чӣ гап ши? Дилам дарафт, 2 саат шид наомадисай. Бачи мама хе хе яҷо ҳашаракия хе либоси ҷангӣ тапӯш, бихе биё дарав, бихе лаботкара кума биё, ждатат мекунам. Расидем. Ин зани кӯҳна. Биё, биё, биё инҷа. Бидав, бидав, бачима, бидав. Ҳа, Музаффар, ҳама тинч? То 100% ама. Мошина хушрӯ нигоҳ кун, сафарай дурун мошинда, фаҳмидӣ? Ман дурун медурум, мебурум, нигоҳ кун дурун мошина хушрӯ. Ҳа, Сулаймон, чӣ гап? Ҳама тинч, ҳама хуб.